дӯстони азиз, ҳамаи шуморо дар канали БАРСА ТВ хайрамақдам мегӯям. бори дигар хурсанд ҳастам ки бо шумо ҳаводорони беҳтарини клуби ҷаҳон вохӯрда истодам. мо ҳамеша футболро дӯст медорем, бозиҳоро муҳокима мекунем, лаҳзаҳои муҳимро таҳлил мекунем ва ҳар як қадами Барселонаро пайгирӣ низ мекунем. Аммо пеш аз он ки ба мавзӯи асосии видео гузарем, мехоҳам ҳамаи мусалмононро бо оғози моҳи мубораки Рамазон табрик кунам. Ин як моҳи махсус аст ки дар он одамон кӯшиш мекунанд беҳтар шаванд, фикрҳояшонро пок кунанд ва бо наздиконашон вақти бештар гузаронанд. орзу мекунам ки ин моҳ ба шумо сулҳ, хушбахтӣ, тандурустӣ ва албатта ғалабаҳои Барселонаро биёрад. ба ҳар ҳол, агар мехоҳед аз хабарҳои тозаи Барса бохабар бошед, фикру андешаҳои худро бо дигар ҳаводорон муҳокима кунед ва муҳимтар аз ҳама бозиҳои Барселонаро бо сифати баланд пахши мустақим тамошо кунед, пас ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. дар он ҷо мо хабарҳои муҳимро зуд нашр мекунем, лаҳзаҳои ҷолибро таҳлил мекунем ва албатта ҳар як қадами Барселонаро якҷоя муҳокима мекунем. ссилкаро дар описаниyaи ин видео ёбед. хушомадед. мо ҳамаи мухлисони воқеии Барселонаро интизорем. ҳоло бошад ба мавзӯи асосии видео мегузарем. Барселона Витор Рокеро ба Бразилия фурохт. Деку карьера як ҷавони умедбахшро вайрон кард. ҳама ин як хатоест ки гуноҳаш ба гардани Деку аст. Витор Роке ба Палмерас бо нархи 25,5 миллион евро ва 5 миллион бонус фурохта шуд, дар ҳоле ки Барселона ҳамагӣ 1,5 сол пеш ӯро бо нархи ҷамъи 31 миллион евро харида буд. Клуб ҳам пулро зиён дид ва ҳам карьераи як ҷавони боистеъдодро вайрон кард. Деку 2 соли муҳимро аз зиндагии ӯ гирифт. вақте ки Роке ба Барса омад, ӯро ҳамчун бозингари ояндадор медонистанд ва ҳатто ба дастаи миллии Бразилия даъват мешуд. ҳоло бошад ӯро ба ватанаш баргардониданд, гӯё ки ҳеҷ гоҳ чунин футболбоз вуҷуд надошт. дар Ла Лига ҳамагӣ 14 бозӣ кард, вале имконияти воқеӣ барои нишон додани маҳораташ надошт. Барселона намедонист ки ӯро чӣ гуна истифода барад. агар клуб танҳо дар интихоби бозингар хато карда бошад, ин як чизи маъмулӣ мебуд, чун ҳамаи дастаҳо гоҳ-гоҳ чунин хатоҳоро мекунанд. вале ин дафъа Барса бозингари номуносибро харида ва ба ӯ ҳеҷ имконият надод. аз аввал маълум буд ки ба клуб мутобиқ намешавад, вале Деку ӯро овард ва акнун ҳатто хато будани қарори худро эътироф намекунад. бадтарин чиз он аст ки Деку барои ин ҷавобгар намешавад. Лапорта ба ӯ чунин озодӣ додааст ки ҳатто агар Паго боз як хато кунад, касе наметавонад ӯро манъ кунад. боз мебинем ки дар обарати Барса одамони нотавон кор мекунанд ки клубро ҳамеша ба ҳолати бад мебаранд. онҳо наметавонанд ягон кори дуруст анҷом диҳанд, ҳамеша зарар мебинанд ва обрӯи Барселонаро паст мекунанд. ҷолиб аст ки оё Барселона то ҳол бояд ба Атлетик Паранаенсе аз 31 миллион бонус чизе пардохт кунад, ё шояд ин гузариш ба Палмерас кӯмак кард ки клуб дигар он пулҳоро надода бошад. агар Барса дигар пардохт накунад, пас каме ҳам бошад пулро наҷот дод, вале то ҳол намедонем ки 5 миллион бонусе ки бояд Палмерас гирад то чӣ ҳад воқеӣ аст. бо Барса ва хусусан бо Деку ҳеҷ гоҳ бовар карда намешавад. ҳамеша дар корҳояшон беақлӣ ва нофаҳмӣ аст. аз аввал ҳам маълум буд ки ин харид дуруст нест. Роке ҳатто дар Бразилия ҳам дар клуби калон бозӣ накарда буд ва бозингари сатҳи хеле баланд набуд. пас барои чӣ 30 миллион евро барои ӯ доданд? инро ҳеҷ кас намедонад. шояд агар ба дастаи миёнаи Ла Лига мисли Бетис мерафт, беҳтар мебуд. шояд ӯ бозингарест ки дар дастаҳои бидуни фишор беҳтар бозӣ мекунад, на дар клубҳои бузург ки ҳамеша талаботи зиёд доранд. ҳоло бошад танҳо як хулосае монад. Барса боз пулро беҳуда сарф кард ва боз як бозингари ҷавонро талаф дод, вале Деку ҳеҷ гоҳ инро эътироф намекунад ва касе ҳам ӯро маҷбур карда наметавонад. риш надорӣ? мӯи сарат мерезад? харобӣ ё ин ки баръакс аз фарбеӣ азият мекашӣ? дарди узвҳои бадан туро азоб медиҳад ё ин ки аз ҳамхӯбагӣ қаноатманд нестӣ? дигар хавотир мабош ва парво макун. мо роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро медонем. аз Ямаркет дороҳои гиёҳӣ ва табииро барои рафъи тамоми мушкилиҳо ва бемориҳои ту пешниҳод мекунад. ҳама ин дороҳоро ту метавонӣ бо нархи дастрас ва бо таъфиф аз Ямаркет харидорӣ кунӣ. саломатӣ неъмати бебаҳост. аз ин хотир бисёр фикр макун ва худи ҳозир ба рақамҳои ки дар рӯи экран мебинӣ занг бизан ва дороҳои лозимаро фармоиш диҳ. аз Ямаркет, кафолати тансиҳатии ту.
овозҳо ҳастанд ки гӯё Месси мехоҳад ба Барселона баргардад ва дар варзишгоҳи нави клуб бозӣ кунад, вале эҳтимол ин дуруст нест. Журналист Гилем Балаге мегӯяд ки Месси дигар намехоҳад ба Барса баргардад, зеро бо Лапорта ин ғайриимкон аст ва ин хеле воқеӣ садо медиҳад. Агар фикр кунем ки ин гузариш ба кӣ фоида дорад, ҷавоб аниқ аст. Месси ӯ ҳоло дар Амрико зиндагии хуб дорад, маоши калон мегирад, ҳаво ҳамеша гарм аст, шароити хуб барои тамрин ва зиндагӣ дорад. Дар МЛС фишор камтар аст. Ӯ метавонад оромона барои ҷоми ҷаҳони 2026 омода шавад ва аз ҷароҳатҳо дур монад, барои чӣ ба мушкилоти Барса баргардад. Барселона дастаи Флик хеле хуб бозӣ мекунад. Ҳама бозингарон бисёр меҳнат мекунанд ва сахт прессинг мекунанд, вале Месси ҳеҷ гоҳ бозингари прессингӣ набуд, ҳатто дар солҳои авҷи карьерааш. Ҳоло бошад боз ҳам камтар. Ӯро дар куҷо гузоранд? Ба ҷои Левандовски ки 30 ҷамъи гол мезанад, ё ба ҷои Рафина ки дар ҳақиқат хуб бозӣ мекунад, ё шояд Ламин Ямалро ки ояндаи клуб аст ба нимкати захираҳо шинонанд, то ки Месси бозӣ кунад. Барои ҳамин ин овозҳо эҳтимол танҳо як хабарест ки барои зиёд кардани таваҷҷӯҳ паҳн шудааст. Бале, Месси яке аз беҳтарин бозингарон дар таърихи футбол аст, вале вақти ӯ дар Барса гузаштааст. Аммо агар на дар бораи баргашти доимӣ, балки дар бораи иҷора барои муддати кӯтоҳ фикр кунем, пас ин фикри хуб мешавад. Масалан, мисли он ки Арсенал солҳои пеш Терри Анриро барои чанд моҳ баргардон. Ин ба ҳардуи ҷониб фоидаовар мешуд. Барса метавонист даромади зиёд гирад, Лапорта метавонист муносибаташро бо Месси беҳтар кунад. Агар ин кор пеш аз ҷоми ҷаҳони 2026 шавад, Месси ҳам бурд мекунад, чунки агар дар МЛС мавсим ба охир расад, ӯ ним сол бидуни бозӣ мемонад. Дар Барса бошад метавонист аз ҷо баланд шавад ва ба ҳаят ворид шавад. ҳатто дастаҳои мисли Лас Палмас аз бисёр клубҳои МЛС пурқувваттарам, пас рақобатам хуб мешуд. ҳоло Барселона танҳо бо ҳисоби ҷавонӣ ва суръат бозӣ мекунад, вале таҷриба надорад. ин ҳам фаҳмост, чунки аксарияти бозингарон ҳамагӣ 19, 20, 17 сола ҳастанд. аз ин сабаб мумкин аст Барса дар ин мавсим ягон трофеи калонро набарад. даста баъзан намедонад ки зидди дастае ки сахт дифоъ мекунад ё сахт прессинг мекунад чӣ кор кунад. ҳатто барои зарбаҳои ҷаримавӣ ҳам касе нест. дар чунин ҳолат таҷрибаи Месси метавонист кӯмак кунад, вале аз тарафи дигар Барселона ҳоло бе ӯ ҳам хеле хуб бозӣ мекунад. баъзан беҳтар аст ки чизҳоро дигар накунӣ ва бигзорӣ ки ҳамаи чиз ҳамин тавр идома ёбад. албатта каме ғамгин мешавам ки мумкин аст Месси дигар ҳеҷ гоҳ дар Барса бозӣ накунад, вале эҳтимол ба худашам ин дигар лозим нест. хайне. Диарияи спорт хабар медиҳад ки агент Пини Захавӣ ки бо роҳбарати Барселона робитаи хуб дорад, кӯшиш дорад онҳоро бовар кунад ки Неймарро табистони имсол ба даста баргардонанд. Бозингари бразилӣ пас аз анҷоми шартномааш бо Сантос агенти озод мешавад. бинобар ин клуб метавонад ӯро бе пардохти маблағи трансферӣ гирад. Аммо дар дохили Барса ҳама боварӣ надоранд ки ин кори дуруст аст. Барои гирифтани Неймар клуб бояд яке аз бозингарони асосиро фурӯшад, чунки вазъи молиявии Барса хеле хуб нест. ба ғайр аз ин Флик ва тамоми ҳайати мураббиён зидди ин гузариш ҳастанд ва ҳатто шунидан намехоҳанд ки Неймар ба даста баргардад. дар ин ҳолат ҳатто фикр кардан ҳам нодуруст аст. Флик мураббии боақл аст ва хуб медонад ки Неймар ба Барселона лозим нест. ӯ ба тарзи бозии даста мувофиқат намекунад. агар роҳбарияти клуб дар ҳақиқат дар бораи ин фикр кунад, пас ин маънои онро дорад ки онҳо футболро намефаҳманд. агар мураббӣ зид бошад, пас чаро роҳбарият инро муҳокима мекунад? дар ин ҷо ду чиз рӯй дода метавонад. якум, Неймарро мегиранд, вале ӯ дар курсии эҳтиётӣ мемонад ва ин ӯро асабонӣ мекунад. Неймар шахсест ки агар чизе ба ӯ маъқул набошад, мушкилӣ эҷод мекунад. дуюм, дар даста низо сар мешавад, мисли муноқишаи Тенхаг ва Роналдо дар Манчестер Юнайтед. он ҷо ҳам Роналдо ба тарзи бозии даста мувофиқат намекард ва мураббӣ маҷбур шуд ӯро ронад. ҳар дуи вариант барои Барселона зараровар аст. Неймар дар гузашта яке аз беҳтарин бозингарони Барса буд. ӯ ҳамаи чизро барои клуб дода буд, аммо ин давра кайҳо гузаштааст. акнун барои ӯ беҳтар аст ки дар Бразилия бозӣ кунад. дар он ҷо фишор нест, муҳити ором дорад. мухлисон ӯро дӯст медоранд, новобаста ба он ки чӣ гуна бозӣ мекунад. ба ӯ лозим нест ки ба карнавалҳо ва ҷашнҳои оилавӣ парвоз кунад. ҳама наздик аст. бозиҳо сабуктаранд, масъулият камтар аст. Барселона ба Неймар ниёз надорад. ҳоло Ханси Флик
муровик Барселонаро аз нав месӯзад. Ӯ мехоҳад як дастаи қавӣ ва ҷавонро эҷод кунад, ки бо суръати баланд ва прессинги сахт бозӣ кунад. Неймар ба ин система мувофиқат намекунад. ӯ ҳеҷ гоҳ дар прессинг хуб набуд. баъзан ҳатто бе ҷароҳатам мехоҳад оромона бозӣ кунад. ӯ солхӯрда шудааст ва бозам осебпазиртар шудааст. барои чӣ Барселона бояд боз як бозингари синаш 32 соларо бигирад, ки қариб ҳар мавсим ҷароҳат мегирад. ин танҳо пул ва вақтро беҳуда сарф мекунад. аввал Месси мехост баргардад, ҳоло Неймар. Барселона мехоҳад боз як дастаи собиқадорон шавад. футбол ҳамеша ба пеш меравад. клуб бояд ба оянда нигоҳ кунад, на ба гузаштаи худ. агар барса бозингари собиқро баргардонад, он гоҳ пешрафт нахоҳад кард. барса бояд аз хатоҳои гузашта дарс гирад ва ба пеш ҳаракат кунад. барои Неймар баргаштан ба Барселона ҳеҷ маъно надорад. ӯ дар Сантос бидуни фишор футбол бозӣ мекунад. барои чӣ ба Барселона ояд, ки дар он ҷо ҳамеша интизорӣ зиёд аст ва мухлисон талаботи баланд доранд. дар Бразилия ҳамаи чиз барои ӯ мувофиқ аст. хонааш, оилааш, фестивалҳо, обу ҳавои хуб. хулоса Неймар ва барса дигар ба ҳамдигар лозим нестанд. Барселона ва Неймар дар гузашта якҷоя беҳтарин давраи худро доштанд, аммо он давра тамом шуд. Барселона дигар ба Неймар ниёз надорад. дастаи ҷавон ва пурқувват дорад, ки бояд ба пеш ҳаракат кунад. Неймар бошад, ба Барселона ниёз надорад. ӯ дар Бразилия зиндагии осуда дорад ва метавонад оромона карьерашро идома диҳад. барса бояд ба оянда нигарад, на бо номи бозингарони гузашта зиндагӣ кунад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ба ҳамин тамом бовар дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселона ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачауча дар паноҳи Аллоҳ.